тоҷикистон ҳам ҳаст. эшои минбарда обҳоро мекушанд, мебаранд, мемонанд. лекин ин асли шаръӣ надорад. ин табгин ки шариат дар михел супориш ё амре ки мо оба бикушоем барем дар меҳроб монем, хоб нест. фақат дар шариат ира хондан дар кор. аз пайғамбар собите ки мо ояти қуръонро мехонем, мисол дар ҳамин суф мекунем, ове ки дуо хондагӣ бошад, аз ове ки дуо нохондагӣ бошад, бисёр мақсад фарқ дорад ба иншон. ай ҳазрат собите ки ҳазрат ояти қуръонро мехонд, мардума медод. зеро ояти қуръон шифо аст. лекин ин хел гузоштанашда, ака мардум аз рӯи бисёр ихлосу муҳаббат мекунану, лекин беҳтараш ҳамине бародари азиз ки инаш асли шаръӣ надорад. вале агар ҳамро оварда ва бобои домлан да як суф кунӣ гуфта, ҳам як сура ихлоса куна суф куна ва бита, ин беҳтаре. Саволо бачо. Я раббал аламин. Худо наход савол набоше охира. Аз ким куҷо омадан? Дилшон месӯзад, мега ҳазрат то дил кунон хӣ. Бачо кӯшиш